дуруд бинандаҳои азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу бо ширкати гурӯҳи матин даъват мекунам. умедворам ки мисли бозиҳои дигар шавқовар, ҷолиб ва диданӣ хоҳад буд. ман камакак бадтар шуморо бо аъзои ин тим ошно мекунам. умедворам ки аз бозии аввали онҳо аллакай ин чеҳраҳоро шинохтем. хуб, ва интизор мешавем ки имрӯз бозӣ ҷолибтар аз рӯзҳои дигар, аз бозиҳои дигар хоҳад буд. дар ҳайати тими матин имрӯз ширкат дорад ҷомӣ саидзода, умарҷон каримзода, шоҳрух зиёев, икром саидов, суруш холов ва сардори даста валиҷони афзалшо. хуб бачаҳо, ҳисоби бозии охири шумо чанд буд, валиҷон? 6-2. 6-2. ва имрӯз ин натиҷаро шумо дигар кардани ҳастед. бо кӯмаки шумо. барои шумо кӯмаки мара ҳеҷ интизор нашавед, ба хотире ки мо шӯхӣ мекунам, баъзан вақт ман барои шумо кӯмак мекунам, баъзан вақт хуб аз ҳар чӣ ки ҳаст, аз саволҳо умедворам ки шумо ба ёд мегиред ва ин кӯмак аст. бозада хондани баъзе чизо, намедонам таъкид кардан, кадом як маълумоти иловагиро гуфтан. хуб, шумо 6 нафар ҳастен. вақте ки савол пешниҳод мешавад, 2 нафаре як ҷумлаеро бинависен ба хотири сарфаи вақт. хуб, ва ин як андоза ҷавоби дуруст вобаста аст аз он ки шумо савола дуруст фаҳмиден ё на, аз ин чиз вобаста аст. хуб, барои шумо муваффақият орзу мекунам. қоидаи аз ҳама асосии бозиро такрор мекунам ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. барои ин кӯшиш кунед ки ҷавобҳоятон пурра дуруст бошанд. бозӣ то ҳисоби 6 давом мекунад. ё бинандаҳо ё шумо ба 6 расиден, бозӣ анҷом меёбад. саволҳоро ҳайати эҷоди ин барнома омода мекунанд ва қисман аз ҷониби бинандаҳо тайёр мешаванд ки ман самимона изҳори сипос мекунам барои онҳо. хуб, махсусан имрӯз мо якчанд саволи устоди азиз омӯзгори фанни забони русиро аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 ноҳияи муъминобод амонулло султоновро истифода мебарем ки мо аз устод миннатдор ҳастем. хуб, марҳамат, хоҳиш мекунам рақами саволи аввалро дар даври аввал муайян кунед. саволи рақами 6. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар лаҳзаҳои охирин ҳангоми хайру хуш ӯ ба волидонаш мегӯяд: ман ба мусобиқаи парашютистон меравам. яъне мусобиқаи оид ба ҷаҳидан бо парашют, бо чатр. яъне вақте ӯ хайру хуш мекунад, ба волидонаш мегӯяд ки ӯ ба мусобиқа меравад. мусобиқа аз рӯи намуди ҷаҳидан аз парашют. вале дар асл ин хел набуд. ӯ ба ягон хел мусобиқа намерафт, балки ҷои дигар рафта буд. шумо бигӯед ки ӯ кӣ буд ва куҷо рафта буд. марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. Ким зана кара? Бачо кара ява якум зана ки. Валентина Терeshkova якум кайҳона зан волидонаш намехостанд. волидонаш намехостанд фреб мекунанд. Ҷаҳидан катам меравад. якум хайне я вариант. Ку то пешниҳод аст? Ё гагарина Tereshkova дигар. Не, яку хайба як вариант. Варианте ки даи мантиқ. мега хонагиошон ки ман парашютари менам. ӯ ба кайҳон ҳамина ҷавоб. ҳамина пешниҳод кунем. Нил Армстронг акавара мо рафтаги. Ки ҷавоб метавонад? шурух ани хам я боварӣ дорем?
80 фуя 80 фуя як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд маромад сардори даста ки ҷавоб медиҳад муҳтарам ровӣ ба ин савол Шорух Зиёв ҷавоб медиҳад. маромад муҳтарам равӣ аъзои даста ба хулосае омадем ки ҷавоби ин савол Валентина Терешкова аввалин кайҳонаварзан аз Иттиҳоди Шӯравӣ. хуб яъне вақте ки процесси омодагӣ қадар дуру дароз аст волидонаш нафаҳмида буданд ки омода мешавад не барое ки ин дар як рӯз ду рӯз дар як сол дар ним сол намешавад ин чиз шояд ӯ ба мусобиқаҳо мерафт вале пинҳонӣ аз аҳли оила ва дар рӯзе ки мумкин парвоз ё мефаҳмо ман фикр кардам ки ӯ хуб ба модараш мегӯяд ки ба кайҳон меравад онҳо ифтихор мекунанд яъне ин тавр нест не дар он вақт фикр мекунам ягон кас розӣ намешуд чунки танҳо Гагарин рафта буд ва аз занҳо ягон кас ҷуръати ба кайҳон парвоз карданро надошт. хуб шояд ҷуръат доштанд вале ин процесси дурудароз аст охи тайёрии дурудароз ҳам ҳаст яъне шумо фикр мекунед ки ин Терешков аст ба волидонаш гуфт ки ӯ ба як мусобиқаи парашютчиён меравад ва ин кадом сол буд Шорух 1967 ё 68 63 агар Терешковро дар назар дошта бошед 63 буд бале 67 ба моҳ моҳи июни 63 буд 69. хуб яъне шумо баъди инам ҷавоба иваз намекунед ҳамин тавр бале як дақиқа иловагӣ вақти иловагиро ҳам истифода намебаред Не. хуб ихтиёри шумо аст ташаккур мекунам барои шумо ҷавоби шуморо мо қабул мекунем ва бояд гуфт ки ҷавоби шумо ба ин савол комилан дуруст аст. ин аз шумори саволҳое буд ки устод Султонов барои мо фиристоданд, Амонулло Султонов ва ҷавоби шумо хелам дуруст аст. саволи рақами 10. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ин як саволест ки охирам дар заминаи як латифа аст. дар заминаи як латифа як нафаре ки танҳо мезист меояд ба як мағозаи фурӯши ҷонварони хонагӣ то як тутӣ бихарад. хуб мебинад ки тутӣ нест, ҳамагӣ фурӯхта шудааст ва фурӯшанда ба харидор як бумро пешниҳод мекунад. харидор мепурсад ки шумо ба бум ҳам суханвариро омӯзондем, яъне сухан гуфта метавонад? фурӯшанда мегӯяд ки не, аммо дигар бартариро пешниҳод мекунад. чӣ бартариро? чӣ пешниҳод мекунад? чӣ мегӯяд ба харидор? маромад як дақиқа вақт фикр кунед. масалан бумон пешбинӣ мекунад ба хотире ки як бартарӣ дорад нисбати тутӣ. Тутӣ ки бартарӣ гамзанӣ дорад, як қобилият дорад. Мепурсад ки барои чӣ мегирӣ? бартарӣ дорад. на вариант пешниҳод мекунам бо шумо вариант пешниҳод мумкин ки ба хотири сайд кардан атрофи ҳавлиш ки ягон мақсад ягон номери муш аст ягон чи аст ки ӯ дошта мехелад. ами бозаргон ва тутия ку ай маснавӣ манавиам чӣ хеле намира хондагӣ бошид мумкин не ҳамин чӣ бартарӣ дорад. мумкин мегӯяд ки мақсад чи ай чӣ мегӯяд овози тутира мисол тути овоз мебарам қирқир мекунад мумкин овози тутира мекунад гап намезанад. як бартарӣ дорад. тути шикор мекунад
тути сайд. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат сардори даста ки ҷавоб медиҳад Тирандабина овоз мекунадим чи? Муҳтарам равӣ ба ин савол кӯшиш мекунам худам ҷавоб диҳам. марамат ба фикри аъзои дастаи мо посухи ин савол чунин аст ки ҳамон буме ки ӯ харидорӣ мекунад шояд ки барои сайд кардан ё ба дом афтодани дигар тутиҳо мусоидат кунад. яъне мегӯяд ӯ гап зада наметавонад лекин ба шикор бурдани ӯ шумо метавонед ки тутиро шикор кунед ҳамин тавр хуб ин ҷавобро қабул мекунем лекин ба ҳар сурат гуфтем ки як латифанамо аст ҳамин чиз вале дар ҷавоби шумо ҳеҷ ҷои хандоварӣ набуд ҳис кардем вохиан вақте ки бисёр мехоҳад ки бифурӯшад чизеро ба ин харидор ӯ танҳо зиндагӣ мекардааст ва меояд мегӯяд тутӣ мехаранд ки гап зада тавонад фурӯшанда мегӯяд ки тутӣ надоранд вале ина бум ҳаст ӯ мепурсад ки ӯ гап зада метавонад мегӯяд не ӯ гап зада наметавонад вале медонед ки ӯ чӣ хел бо диққат шуморо метавонад гӯш кунад ман ҳамин буд ҷавоби дуруст Бо диққат шуморо ӯ гап зада наметавонад вале метавонад ки бо диққат шуморо гӯш кунад яъне ки фурӯшанда бисёр мехост ки ҳамон паррандаро чӣ бихарад ва ӯ тавонист ки бо ҳамин тартиб онро бифурӯшад яъне гап зада наметавонад вале бисёр бо диққат метавонад гӯш кунад хуб вохирам ҳамсӯҳбати хуб буданам ин арзиши бисёр баланд аст ва ин бисёр муҳим ҳам ҳаст саволи рақами 7 таваҷҷӯҳ кунед ба савол замони ҳукмронии княз Владимир ин солҳои 980 1015 замони пешрафт ва тараққиёти давлати руси қадим будааст княз Владимир мушовирони зиёде дошта ва бо онҳо дар вақти зарурат маслиҳат мекарда аз ишон тавсияву маслиҳатҳои хуб мегирифта барои идоракунии давлат ана ҳамин мушовирони княз Владимирро он замонҳо кӣ мегуфтанд яъне ин мушовирони ин княз бо номи Владимир киҳо буданд кӣ мегуфтанд онҳоро савол фаҳм аст марамат як дақиқа вақт фикр кунем ҳамон мушовирое ки меомаданд дар соҳаи мисол ягон чиз маслиҳат медод машварат чӯ чӣ мегуфтанд номе ки аю савед мумкин деҳқоно бошад мега ки ам кличкашон мақсад номи ҳамон мушовиро баъд ба иқтисодиётам дар сиёсат княз мегам почо княз метавонад оро чӣ мегуфтанд чӯ фикр ки ягон баяр буду вақтовар мақсад ки баяр мегуфтанд заминдорои калон баъд саведне ки подшоҳ мешиданда баяр мегуфтанд граф граф ман хеле чӣ шиндагӣ мақсад дига баря несохи савед графҳо таъриха хонагӣ графса унвон унвони мушовиро номи мушовиро як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад каримзода марҷун ҷавоб медиҳад марамат муҳтарам роҳи мо аъзои даста ба хулосае омадем ки мақсад дар он давра заминдорӣ сар карда буд тараққӣ кардан дар русия ва аз ҳамин ҳисоб шояд баярҳо бошанд киҳо бошанд баяр мегуфтанд баяр як бор дигар
баяр заминдорони калон. баярҳо заминдорон оно метавонистанд ба ҳайси мушовир бошанд, не? мушовир. муҳтарам ровӣ, як варианти дигаам дорем дар ин савол. Хуб. шояд муҳтарам ровӣ дар давраи княз Владимир мушовирони онро графҳо ном мебурданд. дидед ина боз агар кобем ҷавобҳои зиёд меёбем мо. шумо яъне фикр мекунед ки баяр неву графҳо буданд? шояд кадоме наздиктар аст барои мушовир будан? шумо ҳамагӣ ё бисёриҳо аз рӯи ихтисос ба фикрам шумо дар ин мезнишастаҳо ҳуқуқшинос ҳастед, не? бале яъне ба ин савол фикр мекунам бисёр роҳат метавонед ҷавоб диҳед. киё метавонанд ки мушовир бошанд? баярҳо, графҳо, дворянинҳо бо киҳо? дворяна шоҳзода. як ҷавоб инҷо бояд пешниҳод шавад ва агар ҷавобҳо зиёд мешаванд худатон баъд бисёр ҳайрон мешавед ки кадомаша пешниҳод кунем. варианти дуюма ба ҷавоб қабул кунед. варианти дуюм яъне ки графҳо. графҳо. баярҳо гуфтем, варианти якум ина пешниҳод намекунем, не? хуб, графҳо. ин варианта қабул мекунем? қабул кунед. қабул мекунем. барои ин ки шумо дига ивазам намекунед. як бор аллакай иваз кардем. ва бояд гӯям ки шумо ин варианта бояд иваз намекардем. баяр мегуфтанд. хуб, ва ин дар китоби историяи России, таърихи Русиям оварда шудааст ва ҳамин гурӯҳи мушовирони княз Владимирро он замон мегуфтанд баярҳо. саволи рақами 9. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 1992 Гаролд Рассел як кореро анҷом дод ки ягон кас он корро накарда буд. вале ӯ наметавонист ин корро анҷом надиҳад, зеро ҳамсарашро бениҳоят дӯст медошт. чӣ корро ин ҳунарманд анҷом дода буд? агар савол фаҳмо аст, як дақиқа вақт марамад фикр кунед. муҳтарам ровӣ, агар илоҷаш бошад як бори дига саволро такрор мекардем. саволро як бор баротон такрор мекунам. соли 1992 Гарол Рассел як кореро анҷом дод ки дигар ягон кас он корро анҷом надодааст. вале ӯ наметавонист анҷом надиҳад, зеро ки ӯ ҳамсарашро бениҳоят зиёд дӯст медошт. чӣ корро ин ҳунарманд анҷом дода буд? марамад, як дақиқа вақт фикр кунед. ҳунарманд чӣ кор мекунад? ҳунарманд актёр шуда. гурдаша дода барои занша. هیچ کنم نه میتونی تو که ممکنه آلبوم پول برای زنش بخشید هنرمند ممکن آرتیست یا اون کس نکرده بود تو وقتی میگم ممکن یه آلبومش بخشیدگی باشه آلبومش برای که مثلا هنرمند گفته سایکو با فکر دیگه کم سراینده رو در نظر یا اون کس نکرده بود مثال خیمش چه دیل شد دودشه کدام مرد اگر دیلش شد هم مرد یا تریگه میگیره اکی دون میگی دونور شده یا دونور شده گه ریسیپینت پول دیگه شده دیگه اگه دیل نیو یا گرده شما یا اون ازوی باشه ممکن لباس سیزده نه نه اکتر لباس میگم بیشتر دوست میداشت ممکن آلبومش بخشیده باشه میگم بیشتر یک دقیقه وقتی شما سپری شد مرامت سرداری دستکی جواب میدهد.
муҳтарам ровӣ ҳамин ҳунарманди кадом бахш буд, кадом соҳа буд? хуб ин дар синамо и ҳунарманди канадагиву амрикоӣ буд. муҳтарам ровӣ ба ин савол Суруш Холов ҷавоб медиҳад. марамат Суруш. аз сабабе ки ҳунарманд Рассел ҳамин ҳамсарашро бениҳоят дӯст медошт ё ин ки ҳамсараш рашкин буд дар ҳамин нақши ошиқӣ нақшҳои ошиқӣ ҳамин ҳунарманд бозӣ намекард, рол ҳамин нақш бозӣ намекард. хуб яъне ки ба хотири зан ин кора дигар ягон ҳунарманди дигар накардааст ба қавлӣ? ба худ агарчанде ба ин пулҳои зиёдам ваъда мекардам, вале ин ба хотири занаш. яъне дар нақшҳое ки бояд қаҳрамони ошиқро бозӣ мекард, ӯ рад мекард, бозӣ намекард. хуб ин варианти ҷавоба қабул мекунем ва бояд гӯям ки ҳамин варианти ҷавоби шумо дуруст нест. хуб ҷавоби дуруст ҳамин буд ки ӯ аввалтар аз ҳама бояд гӯям ки иштирокчии ҷанги дуюми ҷаҳон буд. яке аз ду ҳунарманди ғайри касбӣ буд ки ҷоизаи Оскар ба даст оварда буд. ва Рассел ин ягона актёр аст, хаёл мекунам ки барои як нақш ду бор ҷоизаи Оскар гирифта буд. ва ӯ шумо бовар намекунед яке аз ҳамин ҷоизаҳоро чӣ кор карда буд? ба фурӯш гузошта буд. ҳамон статуэтка ё ҷоизаи Оскарро ба фурӯш гузошта буд. дар музояда фурӯхта буд ва пулаша барои табобати ҳамсараш сарф карда буд. ва ин шояд ягона ҳолате бошад ки ин ҷоиза фурӯхта шудааст. дигар актёрҳо ин кора накарданд. ана ҳамин буд ҷавоби дуруст. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. саволи мо вобаста аст ба ҷонварон, мушаххастар гӯем ба сагҳо. шумо медонед ки дар таърих сагҳои машҳур хеле зиёд буданд ва новая известия як ҳамин гуна рӯйхатро тартиб дода буд. машҳуртарин сагҳои дунё белка ва стрелка дар ин рӯйхат дар мақоми аввал буданд. медонед кадом сагҳо ҳастанд, не? белка ва стрелка. хуб баъдтар як овчарка бо номи Дик меистад дар ин рӯйхат ки замони ҷанг ҳудуди 12,000 минаро кофта ёфтааст ва маълум кардааст. ва баъдтар хуб қаҳрамони як сериал аст бо номи Леси. хуб як саге ки воқеанам дар наҷотдиҳӣ ҳамтона дошт. хуб ва боз сагҳои дигар ҳам ҳастанд. аммо шумо бигӯед ки дар ин рӯйхат дар мақоми дуюм кадом саг меистад? марамат як дақиқа вақт фикр кунед. аъзои даста ба хулосаи соҳиб шуда поезд ждат медошт стансия донишгоҳ мерафт ку профессор дарс медод, ай дарс меомад ҷуда чӣ мекард то пурона мешад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сар дорид ҳастам. муҳтарам ровӣ ба ин савол Саиди Фикром ҷавоб медиҳад. марамат муҳтарам ровӣ мо бо аъзоён даста ба хулоса омадем ки ҷавоби ин савол дар мавқеи дуюм
саг бо номи Хатико мебошад. Хатико. Яъне ин чӣ кор карда буд Хатико? Хатико ба соҳибаш хеле вафодор буд. Хеле вафодор буд? Бале. Пас аз акнун дар қиёс бо саге ки 21 000 ё чанд ҳазор минара ёфтааст, дар қиёс бо саге ки ба кайҳон рафтааст, яъне дар мақоми дуюм гузоштан ба назартон ин дуруст буд, не? бале, ин ҳам хеле вафодор буд ба соҳиба. Пас аз марг 12,000 дар мин. изгоҳ. хуб, Хатико ҳамин тавр. ин ҷавобро қабул мекунем. бояд гӯям ки ҷавоби дуруст набуд. агар сари тадқиқоти илмӣ фикр кунем, чӣ ба ёдтон меояд? кадом олим, кадом академик ба ёдтон меояд? барои саг бале, ки муҷассамааш масалан дар шаҳраки тиббӣ ҳаст, нимпайкараш ба фикрам ҳаст, ҳамин нафар аст. саги Павлов, ин саге ки хуб дар мақоми дуюм гузошта шуда ва акнун ин аз рӯи версияи ҳамин новое известия гуфтем. шумо метонистед албатта агар ин рӯйхата шумо тартиб биден, шумо ҷои вазкунӣ онро тағйир медодед албатта, вале чун мо ин нома ки гуфтем дар мақоми дуюм, ин ҳамун саге меистад ки Павлов онро барои корҳои илмӣ тадқиқотӣ истифода бурда буд ва воқеан ҳам заминаи хуберо барои яъне амалиёти гуногуни наҷоти инсонҳо фароҳам овардааст. шумо медонед ки баъзе таҷрибаҳои тиббиро дар баъзе ҷонварон мегузаранд. хуб, ҳамин чиза мутаассифона шумо ба ёд наовардед. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. тасаввур кунед, як ролики таблиғотӣ аст, реклама. мошин рафта истодааст, ронанда дар курсии пушт як духтараки хурд сол нишастааст. хуб, дар назди ронанда як ширинӣ гузошта шудааст, шоколад. хуб, ронанда куҷое меистад, аз мошин поин мешавад, бағоҷи мошинро мекушояд, чизеро месанҷад, мебинад ва баргашта меояд ба мошин мешинад ва мебинад ки духтарак он шоколадро, шириниро хӯрдааст. шумо гӯед ки дар ин ролики реклама чӣ таблиғ мешавад? чӣ таблиғ мешуд? ин рекламаи чӣ буд? савол фаҳм аст? марамат фикр кунед. шоколаде ки мошин қад сар кард. просто мошина ки рафтеса, ну шоколада мехӯра кун. хас шоколада буда ки дӯст медорам мехӯраша. сникерс нест мақсад. мега ролик як видеои реклама буда. Мошина ронанда дар қафо буда, дар пеш як шоколад буда. вақте ӯ мерава چی در خبران گیره؟ пешти мошин шуда, бармегарда мебини ки шоколада хӯрда. шоколади популярни. инҷа ду чия ё ки ҳам мошина мисол караган, тамвай мошина мисол реклама караган, ну шоколада. кадомиша гуфт реклама чира кард? реклама кардан амҷа. ё мошина. ماشین یک شکلات шоколад. ای با مزه بدن این شکلات روی ریست که میخورش این سوال نمی‌کنم. хеле сода набояд бошад. мошин. қафа мошина ба фикри шумо чӣ буда метавонад? Чӣ дар хабар мегирам яко? барои намоиш реклама. қафода ягон чӣ буд? ягон ҳамон мошина фирмаро бигем агарам. پوش چی داره؟ як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат. муҳтарам ровӣ, дар муҳокимаи гурӯҳи мо асосан се вариант пешниҳод шуд. мо як вариант ҷавоба пешниҳод мекунем.
якум варианти мо мошине ки марке ки истеҳсол мешавад амонро таблиғ мекунад дар ҳолате ки пешниҳод шудагӣ аст. Баъд амон шоколате ки кӯдак истеъмол мекунад ва сеюм варианти мо амон курсие ки амон курсиҳои махсусе ки барои нигоҳдошти кӯдакон. фаҳмом. Дар баъзе кишварҳо агар ҳамин гуна курсӣ набошад ронанда муҷозот мешавад. Бале. Кӯдак ҳатман бояд дар курсӣ барои кӯдакон бишинад. хуб акнун кадом варианта қабул кунам? муҳтарам ровӣ ба ҳамин савол камтар равшанӣ медодед агар хуб тасаввур кунед реклама роҳ мошин рафта истодааст ронандаро нишон медиҳанд ки як духтарчаи бисёр хушрӯ хурдакак дар курсии хафо нишастааст. кадоми шумо соҳиби духтарча ҳастин? ягон нафар оиладор нест. оиладор ҳатто нестин. дидед шояд сабабе ки душворӣ мекашем дар ҷавоби савол шояд ҳамин бошад. хулоса роҳ нишон медиҳанд ки мошин меистад ронанда аз мошин мефарояд бағоҷи мошина мекушояд чизеро мебинад хабар мегирад намедонам чӣ коре мекунад. хуб гашта ба мошин мешинад ва вақти ҳаракат мебинад ки ҳамон шоколаде ки дар назди ронанда буд онро ин кӯдак хӯрдааст. ҳамин ҷо ҳамон гапи асосӣ ё мақсади асосӣ ё паёми асосии ролик садо медиҳад ки чӣ аст он яъне таблиғи чӣ аст даъват ба чӣ аст чӣ мегӯянд ҳамин ҷо. тасаввур кунед ки ровӣ садои ровӣ баланд мешавад. ин амон уребча аст. уребча аст. чун шумо оиладор ҳастен бо дар ин масъала сар мезанед. аз сабаби ки мо оиладор нестем шояд душворӣ кашем дар ҷавоб додани ин савол. не ман ҳис кардам ки шумо душворӣ кашида истодаен вале ман мегӯям ва шумо баъд кадоми шумо соҳиби мошин ҳастин? ягонтатон? ин қадар ҳуқуқшиносони ояндаи хоксор ҳастин шумо бовар кунед. хуб аз миёни ҳама ҷавобҳои шумо агар қутии доруҳоро ҳам ҳисоб ки кунем аз миёни ҳама ҷавобҳои шумо мутаассифона ягон ҷавоби дуруст наёфтам набуд. вақте ки ронанда мошина дуюмбора ба ҳаракат медарад ва мебинад ки шоколад нест ҳамон ҷо таблиғи чӣ мешавад? тасмаи бехатариро бандед. агар кӯдак тасмаи бехатариш баста шуда мебуд ӯ шоколада намехӯрд. шумо бисёр дуруст фаҳмидед. саволи рақами 8 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. охира вақте ки кашфи кайҳон ба миён омад ва мардум ҳамеша мегуфтанд ки кайҳон ба қавле ба як хонаи инсонҳо баъд табдил меёбад ва фаронсавиҳо бошад ҳамин чиро бисёр ҷиддӣ қабул карданд чун гап дар бораи хонаи нави инсонҳо мерафт. онҳо 18 октябри соли 1963 ба кайҳон фиристоданд. киро ё чиро? савола такрор мекунам. бисёриҳо донишмандону фантастҳову намедонам коршиносону олимону бисёриҳо вақте ки кашфи кайҳон шурӯъ шуд мегуфтанд ки дур нест рӯзе ки кайҳон ба хонаи нави инсонҳо табдил биёбад, яъне пурра омӯхта шавад, роҳ ба он кушода шавад, ба хонаи нави инсонҳо табдил биёбад. ва фаронсавиҳо ҳамин чиза бисёр ҷиддӣ гирифтанд ва 18 октябри соли 1963 ба ин хонаи нав фиристоданд. чиро ё киро?
саол фаҳм аст марамад як дақиқа вақт фикр кунед چی گفت اگه کیشن چی شد ممکن ایفل شود مقصد داوجا همه گفتی که آدم برای زندگی کنه مقصد ایفل مو در کره داوجا که بیان گفتی که تماشاش کنه فرانسه هم خیلی چی داره چیه کیلو چی حیوان میشه نمیتونم نه حیوان نکرد از زمین ایفل مقصد رمزی فرانسه ایفل با منور ایفل با макети макет эйфел ягон бозичаша мекиша باقی کی بود چی گفتی کی شود در وقت не як мақсад ёд за шоссе уфтесе охи спутник аки مقصد спутник будан نه مقصد در اوجا با او خاطر که مگه اولیما گفتن حیات میشه و زندگی میکنن مقصد در اوجا ما همین رمه برای میمونیم بیان همین تماشا کنن бинам ки франсузо ҳастам кароч دیگه خیلی کی شود در وقت پریزنش کی بود шар де гол Шар де гол. ё нафтага шар نویسنده پاپولار не одам دنیل нест فرانسوز пешмед як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад муҳтарам роӣ ба ин савол шорух зиёд ҷавоб медиҳад марамад шуруъ محترم روی اعضای دسته به خلاصه اومدیم که جواب این سوال این چون شما قید کردید کی و یا چی رو به کیهان روان میکنند شاید منوره ایفل باشد манораи эйфелро чун фаронсавиҳо ки гуфтем оно фикр мекунанд ки ҳама ҷо ин манора бояд бошад چون شما گفتید عالمان عقیده داشتن در مثال агар не ман гуфтам ки вақте ки кайҳон омӯзиши кайҳон шурӯъ мешавад бисёриҳо мегуфтанд ки дур нест рӯзе ки кайҳон ба хонаи нави инсонҳо табдил меёбад яъне пурра омӯхта мешавад роҳ ба он кушода мешавад рафтуомад сурат мегирад ҳамин хел мегуфтанд ки ба хонаи нави инсонҳо табдил меёбад фаронсавиҳо ҳамин чизе бисёр наздик қабул карданд ва фиристоданд чиро ва ё киро محترم روی میشه در اینجا شما بگید مثال امی جواب سوال کی است یا چی барои ҳамин ман ба хотире ки хаёлбофии шуморо маҳдуд накунем агар кӣ мегуфтам шумо фақат баъд инсонҳоро фикр мекарден вақте ки чӣ гуфтам дигар ина манораи эйфел фикр карден аз ҷисмҳои дигар ки ба саволи чӣ ҷавоб мешаванд ба хотире ки маҳдуд нашавем мо ҳамун киро ё чиро гуфта яъне дар ҷавоб ин чиро гузоштем ки хаёлбофитон васеътар шавад биёед ин тавр фикр кунед як вариант аз ки ва як вариант аз чӣ пешниҳод кунед ва агар ҷавоби дуруст дар он миён бошад ман қабул мекунам майлаш бо назардошти ҳисобе ки ҳаст марамад хуб аз чиҳо яъне ки шумо гуфтанӣ ҳастед ки ин манораи эйфел аст ҳамин тавр شاید ё ҷавоба дигар мекунем نه منوره ва аз киҳо кира пешниҳод мекунем شاید یگانه شخصی که فرانسوی ها با او افتخار کنند این ناپلیون بوناپارت яъне ӯро ба кайҳон мефиристоданд не ممکن соли 63 гуфтем ин кора карданд не буд баъд ин нафар соли 63 یگان نه 18 октябри соли 1963 نه ناپلیون سال 1823 اگر خطا نکنم وفات کرد ин хел бошад ин ҷавоба бояд иваз кунем марамад شارل де گول میتواند باشد шар де гол аз миёни шумо кадом ҷавоба қабул кунам биёед аввал ҷавоба қабул мекунем баъд ман камакак шарҳ медиҳам ва шумо худатон ҷавоба меёбед шояд муҳтарам роӣ парчами фаронса бошад парчами фаронсара мефиристоданд ҳамин тавр ҳамин ҷавоба қабул кунам ё ҳарду ҷавобро ба шарл хотире де гол парчами фаронса манораи эйфел ҳама ин ҷавобҳоро қабул кунам шумо розӣ ҳастем бале хуб ҳама ин ҷавобҳоро мо қабул мекунем ва ҳамаш дуруст нест кӣ дар бораи масалан ҳамон фолклор шугунҳову дар бораи баъзе анъанаҳои мардумон медонад мо барои чӣ гуфтем ки хонаи нав чанд бор гуфтам хонаи нав вале фаронсавиҳо вақте ки хонаи нав мегиранд аввалин шуда ба он хона кира сар медиҳанд чира сар медиҳанд ворид мекунанд масалан агар
гурбаро воқеанам гурбаро ба кайҳон фиристода буданд. Гурбаро ба кайҳон фиристода буданд. ҷавоби дуруст комилан ҳамин буд. хуб ва медонед аҷоибаш ҳамин буд ки он ном дошт Фелисетта ва боз мегӯянд саломат баргашта буд. ин ҳамин гуна як далели воқеанам аҷоиб аст. хуб бар сурат бозии хуб нишон додем. ин тим ном дошт Матин. умедворам ки устувор ҳастем ва Матин ва бозиҳои дигар ҳатман ба нафъи шумо анҷом хоҳад ёфт. ташаккур мегӯям барои муаллифони саволҳо, ташаккур барои шумо бинандаои азиз, ташаккур барои аъзоини тими Матин. Субҳон Ҷалилов будам. То суҳбати дигар, комёбу муваффақ бошед.